Този, тинҷи, ҳофиз ку? Ҳофизи на, биё, биё, ҳофиз, биё. Э, бача, мазоқ мекунӣ? Кияй? Ман тура Ҳамдам Собиров гуфтам. Ино хина му буруд муи сар ҳаму. Намешаҳад, мена бира, ҳофиза биёр. Не меша, бача, бача. Намешаҳад, мена, ман тура Ҳамдам Хондала Собиров гуфтам. Тамошо ки рафтем, я табу навоз. Maha, maha, menga bermagin jarohat. Ровно 8 соат пас финали бозии Кателак сар мешавад. Ҳама касан аз тар бестем. Э, бача, и просто шоу буди, шаҳбози 22:11. Ровно 8 соат пас финали бозии Кадилак Эскалайд хати Ҳамдам Собиров. Як бор каналаш бидурен, бошин, супориша тамошо кунен, бозиёш дар пеш чашми мардум гузаштагия тамошо кунен ва ба дили пур чиптатона харидорӣ кунен. Уқа время намондаги, брат. Ровно 8 соат пас ту ба ҳама орзу ҳаваси кӯдакит мерасӣ. 8 соат пас соҳиби Ламборгини Корвет мешавад. 8 соат пас соҳиби анами классо мешавад. 8 соат пас ай Телеграм канали ма Алекси АС подарка мешавад. Бидуро, чӣ хам метавонӣ, комментария шапаки, ки имрӯз як тайти соҳиби Лекси RX 350 ай комментария мешавад. Номи мошин чӣ буд? Карвети тенҷие, отаи ренҷие. 8 соат пас Парвиз Ятимов як тайтида Кадилак Эскалайт подарка мешавад. Ана ки фикр ки, ки имрӯз ту ба чӣ орзу ҳавас мерасӣ. Ватсапора гирон кунем, ки 8 соат пас ман шумо да занг мезанам. 8 соати дига мондаги, гапи ҳар каса гӯш накун. 8 соат пас ту ба ҳама орзу ҳавасат мерасӣ. Э, бача, чӣ хеле сози, тинҷи, ҳофиз ку? Ҳофизи на, биё, биё, ҳофиз, биё. Ина ҳофиз овардем, ина, бародари азиз, я тайлак мемонем. Э, бача, мазоқ мекунӣ? Кияй? И ҳофиз охи. Ман тура Ҳамдам Собиров гуфтам. Ино хина му буруд муи сар ҳаму. Э, Да 1200 сим додаги дамқа организация. Намешаҳад, мена бира, ҳофиза биёр. Не меша, бача, бача. Намешаҳад, мена, ман тура Ҳамдам Хондала Собиров гуфтам. тамошо ки рафтем, я табу навоз. Бародари азиз, имрӯз ҷанбасти бозии Меҳровар Абдуллоев ТВ бо иштироки Ҳамдам Собиров. Ровно 8 соат пас финали бозии Кадилак Эскалайд қатъи Ҳамдам Собиров соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, финали бозии анами Ламборгини Корвет. Бародари азиз, нигоҳ кунед, ай бозӣ билет мехарен, соҳиби мошин мешавен. Чӣ мошиное ки мебинен дар бозии Абдуллоев ТВ. Кадом нафаре ки мухлиси ма, айнои ма билет мегирад, номи билетча айнои Парвиз ё Парвиз кабги хиромон мемона, болои се ташоҷоиза 30 000 сомонӣ айнои ма қабул мекунам. Ровно 8 соат пас як тайтида ма Алекси RX 350-ро бепул подарка мекунам. 8 соат пас ай Телеграм канали ма Алекси АС подарка мешавад. 8 соат пас ту соҳиби Кадилак Эскалайд мешавад. Кадом нафаре ки ҳамин канали Меҳровар меҳмон шид, пеш ай билет харидан, пеш дар карта сум парафтан, як бор каналаш бидурен, мошин супориша тамошо кунен, бозиёш дар пеш чашми мардум гузаштагия тамошо кунен ба дили пур чиптатона харидорӣ кунен. Уқа время намондаги, брат. Ровно 8 соат пас ту ба ҳама орзу ҳаваси кӯдакит мерасӣ. 8 соат пас Парвиз Ятимов як тайтида Кадилак Эскалайд подарка мекунад. Ҳамин чӣ дар кора, ҳамин расходи калон, ҳамин пули калон чӣ дар кора? Он як чикиш мемоне, мехонам. Э, бача, ай. Гиҷо мешиносам, ав дурӣ намебинан. Ман ту Ҳамдам Собиров ваъда кардаги. Ҳамин як ачки дигаш мезанем. Э, Парвиз. Шоу мешавад. Чӣ гуфтӣ? Э, бача, беобрӯй, беобрӯ мешем. Намефаҳма, на, бача, фарқият ягон чи неста, ята бихон. Намеша. Бародари азиз, биё. нигоҳ Хай. кунед. Мекунем, гӯш мара, Парвиз, майла, як вариант аст. Овози ҳам бача безебай ваем, овоз даҳанша ҷумондан мегирад, та ҷои Ҳамдам хондан мегирад. Тамом, малоҳат, лайк бзане, бачаҳо. 100%, не, 200 фоиза дар бозӣ Ҳамдам Собиров даъват карда мешава. И як видеочаи шоу буд, ки чиста барои наслини шуморо баланд бардоштан. Э, бача, ровно 8 соати дига мондаги. 8 соат пас ка соҳиби Кадилак Эскалайд мешавад. 8 соат пас соҳиби Ламборгини Корвет мешавад. 8 соат пас соҳиби анами классо мешавад. 8 соат пас та ба ҳама орзу ҳавасат мерасӣ. Э, мардак, бозӣ бимон, анира бозӣ бимон. Мега, ин ами рӯз старт бега финали бозӣ. Ровно 8 соати дига мондаги, ки ту вақт дорӣ, ту время дорӣ, фикр кунӣ: ё хона қабул мекунӣ, ё Кадилак Эскалайд қабул мекунӣ. Бародари азиз, нигоҳ кунед, натури мошин, мошини орзуи любой бача ёшай. Ина, бародари азиз, афт намудаш. Ин мошин чӣ буд? Ламборгини Корвет. Бародари азиз, нигоҳ кунед, Ламборгини Корвет орзуи любой бача ёшай. Чизе ки диден, реальная бозӣ, метавонед харидорӣ кунед. Ламборгини Корвет, Корвети тенҷие, отаи ренҷие. Я талайк мезанем. Имрӯз 25 числа, ровно 8 соат пас финали бозии Кадиллак Эскалейд ё хона дар центри Душанбе, панҷта Е-класс 212, дутаи дига Ламборгини Корвет. Имрӯз як тайтидам ма бепулай телеграм каналам я Лексуси АС подарка мекунам. Э, брадами, чипта гирифта наметонӣ, бидуро чӣ хам метонӣ, комментария шапаки, ки имрӯз як тайти соҳиби Лексуси RX 350 ай комментария мешавад. Ана ки фикр ки имрӯз ту ба чӣ орзу ҳавас мерасӣ. Имрӯз ба чӣ? Имрӯз рӯзе ҳасте, ки ту ба ҳама орзу ҳавасат мерасӣ. Ана ки бес, ки имрӯз ту соҳиби чизо мешавӣ. Э, мардак, мардум, ватсапора гирон кунем, ки 8 соат пас ман шумода занг мезанам. 8 соат пас телефонат мекунам: «Брат, биё, Кадиллак Эскалайда бар мегум, брат, биё, Ламборгини Корвета бар мегумад». Ана ки 8 соати дига мондаге, ту қа вақти бисёр надорӣ, ки фикр кунӣ. Ровно дига 8 соат вақт дорӣ, ки ё хона, ё Кадиллак Эскалайд. Э, бача, 8 соати дига мондаге, гапи ҳар каса гӯш накӣ. 8 соат пас ту метавонӣ соҳиби либои чӣ мешавӣ. Э, бача, чеми гапи ӯ қадара гӯш кардан даку ягон фоида дидӣ? Ҳамин рӯзо надидӣ? Ягон фоида дидӣ? Надидӣ. Ба анам қадар калата кор фармо, ки ҳамагӣ ҳазору чанд дона билет мондагиай. Касе гирифт, гирифт, нагирифтаям билети ма буд меша, бигириам билети ма буд меша. Бигирӣ, барои худат мегирӣ, нагириам, барои худат мегирӣ. Медонӣ барои чӣ? Ба 55 сомон ту зиндагита дигаргун кардан метавонӣ. Ба 55 сомон ту зиндагӣ да 150 000 доллар пул прибыль меёрӣ. Ба 55 сомон ту соҳиби Корвет, Ламборгини мешавӣ. Ба 55 сомони каждый день ту расходш мекунӣ, я семечка мехӯрӣ ку, ба ано 55 сомон ту метавонӣ соҳиби анаи мошино шавӣ. Ёд дорӣ, замоне буд, чӣ хеле замон буд? Анаки замон омадаги. Мумкин я 10 сол пас ба 55 сомон самолёт мардумда подарка кунанд. Ба фикрам, имсол соли ракета чи ба 55 сомон соҳиби Кадиллак Эскалайд. Ҳамдам Собиров, Ҳамдам Собиров, мана шумо да Ҳамдам Собиров. Анака Ҳамдам Собирова дидӣ, кайфи бад ки. Нигоҳ кунем, ки ровно 8 соати дига мондага. Э, бача, и просто шоу буди, шаҳбози 22.11, и шоу будамаш, шоу буд. Шоу тамошо кунем, дальше чӣ хел мешавад. Дар финали бозӣ Ҳамдам Собиров иштирок мекунад. Дар финал калити Кадиллак Эскалайда меояд, дасти Ҳамдам Собиров мегирӣ. Худо нигаҳбон, братано. Нигоҳ ки рақамҳои 14 14 ватсап, Душанбе Сити дора. Ҳозир будроем, билет бигирем, ки 8 соати дига вақт мондага.